дили шумо тоза аст. мо аз моҳпайкар мепурсем ки дили шумо тоза аст. ҷавоби моҳпайкар инҷо. бин дар руи қути ҳечи нест моҳпайкар. ина ҳечи нест, озод аст. ҷавобана пеша. ҳамаша тарсон кардед ки ман дигар аз пеши анакун ҷавобаша мехонед? чаро не? бо ҷону дил. ана мувофиқам. мувофиқ. аслан ҳамин хел аст. Аслан. ҳар кас аз дили ният аст, дуруст? Тахминабоно. моҳпайкари азиз. ҷон. дар ин лаҳза бо як чиз дигаст аз ин тараф Аз ҳамин тараф? камера. азизонам шумо ман ҳамаша тарсон кардед ки ман шояд дигар пул бошад. метарсам як чиз барастам. шояд пул дошта бошад. шояд пул дошта. чизе ки набошад тӯҳфа Амехел бошад. метавонед ки боз кунед. Да? ман фаҳмидам ин бозиҳои шумо якун. биед ман кӯмак кунам. ман ҳеҷ чиз дастам холӣ. кадом аз ин ҷонварҳо ба шумо бештар писанд аст? асп, мурғ, гов ва саг. моҳпайкар як бор дигар такрор мекунам. яъне ба табиати шумо ҳар инсон масалан тахмина ту гурбаро дӯст медорӣ? муш, гурба. гурбаро дӯст медорад. ман масалан сагро ба табиати ман наздик аст. ба табиати шумо ё ин ки мақбули шумо кадом аз ин ҳайвонҳо яъне ҷондорҳо? ҷонварҳоро бубинед. асп, мурғ, гов ва саг. мо мехоҳем ки ба воситаи оинаи нилгун бинандаои мо мухлисои шумо фаҳманд ки яъне табиати шумо ба кадом ҳайвон бештар ҷонвар наздиктар аст? саг. саг? Сага дӯст медорӣ. давомашро нахондам. давомашро нахондӣ? давомашро моҳпайкар худашон хонам. инҷа чи? аз аввал хонед моҳпайкар аз аввал. чӣ ҳастаги аст моҳпайкар инҷа? акнун овози онро тақлид кунед. моҳпайкар. майлаш чӣ бар неох ман ҳунарманд ҳастам. аз курси як ин чизои омӯхтагӣ будам. калом шуд ту ҳамин мери меби илтимос ман хавотир шудам. ҳозир ман курси якума ба ёд биёрам. чунки дар хона ҳозир як сагчаи майдаак дорам, номаш Хатика. агар филми Хатика дида бошед, ба ҳамон хеле чеҳрааш монанд аст. ваям анамин агар ман мебиём аз дари хона ворид мешавам ва ана ҳамин хел медавад карда мешунад. моҳпайкар ту аҷиб шахсият ҳастӣ. раҳмат азизам. ташаккур ки ба барномаи мо омадӣ. раҳмат азизонам. ман ҳам хеле сураташона дуруст аст. чеҳрашон намоён аст. ҷумҳурии касро мешинасад. ман буду сурат сурати ягон намуди дигар. ман фикр кардам ки ҳамин хел мешавад. моҳпайкар дар стили нав. беҳтарин стил. чунин стил ҳар кас надорад. ҷопонӣ ё чинӣ. чини. моҳпайкар хайр хушбу вақташон хеле кам аст. ман аслан мехоҳам ба шумо талабшо ба тахминаҷон ва аслан ба ҳамаи коргарони телевизиони Сафина хушрӯзӣ. ана ҳамин хел чеҳраҳои хандон ана ҳамин хел шӯхиҳо чӣ қадар зиёдтар бошад бовар кунед ин як кайфияти худашро дорад. ман аз ин роҳат кардам ва ҳамаи ин як сурпрайз шуд. ҷолибиаш дар ана ҳамин аст. ба шумо азизонам муваффақият хоҳонам. ташаккур зиёд. тахмина вақти нест аллакай моҳпайкар сир асрои моро дар ман бозии навро омода кунам. шумо маълумот бигиред. Бинасина дар гуни гироми айби ман дар ҳеҷ чиз нест. Мо мебиём бозӣ тайёр.